ассалому алайкум ҳамҷорони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 21 апрели соли 2024 мебошад. қарор дорам дар боғи худам дар деҳаи чорбоғи ноҳияи Варзо ва ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел дарахти нок касал шудааст. бисёриҳо савол медоданд ки манам чӣ хел кунем, манам хел шудааст. ман ҳозир ба шумо нишон диҳам чӣ хел шудааст. манам хел шудааст. мана курчав аст, то хурдааи дарунаш бибинем. мана чашми одди қадӣ бинем, ҳечам надорам мегем. як ҳашарот буд. Як ҳашарот буд куштум шаман. мана ҳашарот задагиай. ана сафед шакарака диде ҳашарота. ина мо дору назадем сари вақт, мана ҳашаротша диде. пур шудай. шакараку ширинаку ҳамаи чи часпида диде. ана кӯиро мо ҳозир дору мезанем ва ина бине. ина бине чӣ хел шудааст. мо камтара гузарондем вақта, хай серкориам аст. даруни ҳамин пурри ҳашарот ба гумонам ман. хел мекунем нағз наметова бо. бояш ҳашарот дошт. И баргӯш ҳашаротш наметова. кам дора. хулоси гап ҳамин касала. ҳам ҳашарот задагӣ, ҳам касал задагӣ. ира ҳатман мо дору мезанем. чӣ дору мезанем? мо доруи хорус мезанем. доруи хорус ва моспилан. моспилан ба зидди ҳашарот, хорус ба зидди касалиҳои манелиоз ва дигар касалиҳои замбуруғӣ. мана дору зада рафсодем, дидед мо дарахтҳо дору засодем. аппарати мо аппарати батарейгӣ аст, аппарати аккумулятор дорад. мана ин нок, на танҳо нок, мо дигар ниҳолҳо ҳам зада истодаем. ҳамҷорони азиз, ман аз шумо як бахшиш мепурсам. ман гуфтам ки ман дар гелос чашмам надида нокро пайванд кардам. не, бахшиш мепурсам. дар гелос будааст. чашми ман бопадвадид кард. мана ин пайванди ҳамун гуфтам ки дар гелос нок аст. не, дар гелос будааст. нашунамаш бисёр бениҳоят нағз набинед. ин пайванди тирамоҳи чашмак. аз пайванди тирамоҳи чашмака ин искана пайванди як моҳ пеш кардагӣ ман тезтар афзодааст. мана ин дору задем тар дидед. ин чашмак тирамоҳи чашмак буд. ин гелосҳоро ман харидагӣ будам. зард баромад, маъқул нашуд. якта зард баромад, дигар ҳамаша медонистам ки ин он қадар хуб набуд. гуфта ҳамаша пайванд кардам аз гашт. инаша пайванд кардам. инашро пайванд кардам. тирамоҳ, мана ин тирамоҳ чашмак. ана бинед гирди ҳар якамиро ман побел карда бо пори чӯшидам. мана ин пайванди соли гузашта, тирамоҳ моҳи август. мана инашам пайванд. ин пайвандаш ҳатто гул ҳам кардааст, барг накарда, гул кардааст. ина бинед. ҳаку мебандад намебандад намедонам, лекин ман ба амеди меваи ин имсол нестам. яъне ин ҳамаш пайвандакои соли гузашта, август. анинаш олу медови. дар тоҷикистон ҳоли медови олу нест. инро ман аз Ленинград овардам. таъриф кардам ки чунон ба мазае ки дар Ленинград оли ба мазаам будае. мана мо дору задем ша. имсол набаста. ана ҳамҷорони азиз, ниҷидам бо пайванд дорем мо. пайванди гелос соли гузашта моҳи август ва ани имсолай як моҳ пеш иношон баркасода. хай худо хоҳад боға оста обод мекунем. пули бисёр дар кор, меҳнату заҳмати бисёр дар кор сарф карда истодем. мана бинед, ҳам ду кас дору засодем. мана як кас инҷа даромада, мана побел карда рафт. алафа не писта назане. ҳама чия дору засодем. ман гуфтам писта дору назанед. дар даруни инҷа мо ҳами алафҳоро даравида, баъд ниҳолҳоро ҳамашро побил карда мехашонро нарм карда истодаем. ба монанди анамаёш. мана бинед, ҳамашро ҳам карсодем ва худо хоҳад соҳиби як боғи оли ҷаноб мешавем. ана ҳамҷорони азиз, дарахтҳоятонро
айни ҳол шумо минтақаҳои гарм бошед, дори скор ва моспилан ё ба ҷои моспилан актарами дилхоҳ дорӣ ба муқобили ҳашаротҳо мешавад. скор касалиҳои замбурғиро нест мекунад. ҳамдиёрони азиз, ин гелоси лапинс соли гузашта шинондагӣ ҳастам. имсол гул кардагӣ аст, намедонам мебанда ё намебанда. ин хай банда мебинем, мебаша набанда ҳеҷ гап не. мо имсол аз ин гелос мева интизор не. ана дар паноҳи худо боша, худо нигаҳбони шумо боша. дории скор ва дории зидди ҳашарот илова карда дарахтотонро шӯетон. дар паноҳи худо бошед.